Идора чӣ хел гузаронди идора? Ту чӣ хел гузаронди? Ништяк бад. Ту чӣ хел гузаронди? Ништяк бад. Қишлоқда хай медони ку хай Соф худат дигар. Корбор исиз манту, самбуса, ҳамаи чиз сад калинада. Хай бо ҳамсинфо, байни ҳамсинфо мефаҳмида. Ништяк бад мегузарад. Қишлоқ мада маъқул ай, боваркан, идош, ҳам праздникош қишлоқда беҳтарин мегзарада. Дигар со чӣ хел гузаронди ту? Вай, медонӣ чӣ? Вай, бобом гов кушт. Во, гов кушти дар ид? О. Қанд. Лекин медонӣ чӣ шид? Ай дуруни ҳаму гов ҳам қадар роз я 3-4 метр банд омад. Дуруни гов? О. Гов банд хӯрда будай да? Ки? Бе и ҳичи ай. Медони мо чӣ ёфтем? Мо, короче, гова куштем ку. Хонаи бобимда. Ай дуруш, бугу, 4 метр клеёнка ёфтем. Во! А. Идата гузарон ку. Ман чӣ бугум, ки омара бовар кунам? Ай дуруни гов. Ай дуруни гов. Эй! Представь, ки чӣ хел вай клеёнкара хӯрда. Ҳичи гап не, 4 метр клеёнка гуфтӣ? 4 метр клеёнка. 4 метр клеёнка. Ту чӣ гуфтӣ, 3 метр банд? 4 метр қадар роз. Банд, банд. Э, и ҳичи гап нест. Мара акай калоним як гов кушт, медонӣ? Медонӣ, адири гов чӣ ёфтем? Чӣ ёфтем? Ҳоли бугу, ман бовар намекунед Хай шумо. Гап зохи. Бугу. Ҳами акай калоним дар рӯзи ид гова кушт ку. Ҳами гова кушт ку, айдируни гов, охи, бугум, бовар намекунед шумо да. Э, бугу. Ка? Ҳами гова куштем ку, айдируни гов ята карбюратор ёфтем. Во!